салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Мо омадем дар бозори Корбон, ҳафтум дарвоза, магазини 64. Ина ма магазин чанд адресша гуфтам. Дар ҳамин ҷоя магазин ҳастае ки ҳамаи чиза дора. Чизош туркиян, качествениян. Шумо метавонед ки навида омада харидорӣ кунед. Нави тараф дидор омадем, ай тарафи поёнаш. Ина магазинша, ина нархамша гуфтам. Ина нархо рози мо мефаҳмем. Шумо да гап мезанем. Амё бологиё чи анака? Ё киртай ҳисоб мехӯрана? Киртои зимни, а? И чанди анака? Нархи дона чанда? 160 сомон, а? Ина марҳамат бинед, туркии тоза 160 сомон донашай. Хай бо каси опту мехара, марҳамат гап мезана. Нархи оптуиш бо хати савдогар маълум мешава. Ина ҳамаи моделҳо ҳастанд. Размери чанд то чанда дори ака? Ё без размер, мисол то чандам размер пуша метавона пуша? Амир то хела бузбалара мешава. Ина марҳамат бинед ки то хела бузбалара ҳамиҷода мешидай. Без размера намоша. Ё нархи дона ё ки оптом? Донаш 150 мешава. Ина як нархи дона 150 сом ё туникашана. Ина ми то ахира туника. Ина марҳамат бибинед турецки тоза. И бори кайо магияка бор? Бори нава. Ина бори нав марҳамат бибинед. Материалош ғавсан, хеле ранги жемпир буриян. Аҷоибот фасон, яки баланд мондагиян. Дар баландӣ мондагиян. Ятша мефурори брат? Яташа мефурори? Ина марҳамат шумо вибртона бикунед. Ина ё туникошан, дирозшам дора, калташам дора. То размери чанда дори? Без размера. Без размеран, ана без размерон мумкин то размери 54 битонен ки шумо ҳамиҷа биёин бихаред. Ина пешаш ай наздик мегирам. Ина материалш беҳад мулоим, туркӣ. Фирмаша ина хай шумо худтон бибинед дар интернет. Аниқ мекунем як Диана. Амин. Марҳамат. Ина мо ҳамаша чӣ кардем? Шумо да аниқ мегӯем ки то размерои 56 пуша метавонанд бихаранд. Ака? 54, то касе ки 54 мепуша марҳамат метавонад ки биёя ҳамиҷода харидорӣ кунад. Инаи таъбидагиёшам 150 сомон тунико, размершон то размери 54. Иам фирмаи Ладианай. То размери 54 пуша метавонад ки биёя харидорӣ кунад. Ина бо ман ай пештар мегирам ҳамира. Шумо да ки иёш поёнтаранд, хушро дида мешава. Материалашон жемприян, качествашон мега ки пат наметан. Савдогар гап задесае ки иё пат наметан. Марҳамат шумо ай пеш бибинед. Ҳамаи расидкора дорам. Як 10 намуди расидка ҳастай. Хай мо чира магазина чиша шуморо гап задем. Шумо метавонед ки биен ҳамиҷа харидорӣ кунед. бо хати савдогар гап мезанед. Савдогар хати шумо бо хушро дар бораи чизош маълумот метаҳад. мо ина пешакошона мегирем. шумо пешошона ай наздик бибинед. Материалошон мулоим, вақте меқапӣ хеле фарқ мекунад. Айбори Узбекистон, айбори Бишкек фарқияташ бисёртар ай. Барои ки уже мефаҳмед нигар чиёшон хеле сахта ки зур ай чиёшон. Мадараҷа оли фасона. Ана дар бораи амё камтар гап за акаҷон. Ами кастумои джинс айку нархош чанди ай турецкиян ё? 220 сомон ай донаш. Ана миям фирмаи Ла Диана будай. Донаш чанд? 220 сомон донаш. Ё рангшон намерава 100%. Ами фирмаи туркӣ хайку ягон рангш нарафта. Лекин ама барои шумо вақте гап задем. И размери чанд то чанда мешава? Ай 44 то ай 44 то 60 пуша метавонем ки анамиро дарё када бигирем. Ина марҳамат ман ай дуртар мегирам. Нархиш чанда ака? Дона чанда брат? Дона чанд? 220 сомон дона. Ина буд маълумоте ки ина дар бораи нами магазин ман шуморо додам. Бо мегзарем ҳозир дар барои курткаҳо. Курткаро гап занем. 250 мешава. Дим қатора. Инамо дим қаторе ки мебинен 250 сомон. Фирмашон фирмаи нағзай Гуанжоу, фирмаи Гуанжоу
220 сомон размери 44 сар мешавад. 250 сомон донаш ба дастай. баъд то размери чандан? Esto du XL. Не, хеле ба размери тоҷикӣ чанд мешавад? Ай, то 2XL а? То Esto du XL. ай эс то 2XL. Анаи ки мех доран, аи калонтара, камтарак дарозтаран. Ё нархи дона 300 сомон. Нархи дона 300 сомон. Таашам хеле ғавси зурай. Ина агар оз як шагар буфрора бо хушрутар шумо мебинед. Як чаме хамон як камера ба. Ниёзи ман хеле нигоҳ мекунем шумо да чикунед. Ина ёш хасон. Ина ёш ҳисоби куртка дар дохил мешавад, ҳамиё. Ҳамаш куртка. Ҳамаш куртка дан. Ина ёш сабукош ҳастай, сабуктаран ё. Ана ё ғавстари кароткиян. Анами каротки 250 на 300 сомон. Инами сирха, инами ёзе ки дар экран мебинед, ё дона 300 сомон. Леки ғавси зур будастан. Ғавси зур, ина хеле мехаби ранги балонови яна. Ранги балонови. Ина маромад бибинед, кадоми маъқултона. Ина ранги плаш вория чиш, неки 300 сомон. 300 сомони. маромад кас харидора ин магазин меоям, харидорӣ мекунад, меравад.